омадем меҳмонӣ, эй дӯстони ҷонӣ, мо омадем меҳмонӣ. Бар кӯчаи Сирдарё оши палав ба биё, бар кӯчаи Сирдарё оши палав ба биё. Оши палав маззадор, рӯғанчаҳо ҷаззадор, оши палав маззадор, рӯғанчаҳо ҷаззадор. Лаззат барад дилу ҷон аз палови тоҷикон, лаззат барад дилу ҷон аз палови тоҷикон. Ҳасибҳои азизӣ хушмаззаву хӯрданӣ, ҳасибҳои азизӣ хушмаззаву хӯрданӣ. Аз навори азизон қоил шаванд рафиқон, аз навори азизон қоил шаванд рафиқон. Профилҳои Экапен як бор худат рафта бин, профилҳои Экапен як бор худат рафта бин. Раҳмат ба кулли дӯстон, шарикону мухлисон, раҳмат ба кулли дӯстон, шарикону мухлисон. Эй дӯстони ҷонӣ, мо омадем меҳмонӣ, эй дӯстони ҷонӣ, мо омадем меҳмонӣ. Бар кӯчаи Сирдарё оши палав ба биё, бар кӯчаи Сирдарё оши зайтун ба биё. Ассалому алайкум, тамошобинони азизу арҷманд, мухлисони ҳаҷву ханда. Фурсатро ғанимат дониста, дӯстон, имрӯз телевизиони Азия HD ва оҷонсии Тантана баҳри шумо барномаи ҳаҷвии гап шумораи навинашро тақдим намудистанд. Оҷонсии Тантана, дӯстон, ташвишҳои шумо оиди баргузории базму маъракаҳо ин кори мо аст. Муроҷиат намоедтон. Инак, дӯстони азизу арҷманд, ман мехостам пеш аз ҳама бобати шарикони ана ҳамин барнома, ки бе онҳо ҳам намешавад, дӯстон. Имрӯз моро ба навор гирифта истоданд студияи наворбардории Азизон Видео. Як қарсак мезанем барои Азизон Видео. Тамошобинони азиз, дӯстони гиромиқадр, агар шумо як тӯи маърака баргузор карданӣ бошед, пас кормандони студияи Азизон ана ҳамин тӯи маъракаи шуморо боз ҳам хотирмонтар месозанд. Ва боз ногуфта намонем, ки дӯстон, шарики дигари барнома ана ҳамин рӯ барои ман як бачае, ки бисёр вазибак, хушанг лейбли роҳбараш Зафарҷон нишастааст. Агар ягон масъала пайдо шавад оиди садо, умуман ҳамин дар бораи садо ягон гапу кор шавад, марҳамат кунедтон ба Хушанг лейбл ва Зафарҷон. Ҳамин муаммои шуморо ҳал хоҳад кард. Ҳаволатон набонда монадам. Зафарҷон. Қаҳвахона тарабхонаи Зайтун, дӯстон, чун ҳар вақта сермеҳмон аст, имрӯз ман дидистодам, ки як гурӯҳ меҳмонони хориҷӣ низ дар он ҷо, дар он тараф нишастаанд. Welcome to Хуҷанд. How are you? How are you? Ана ҳамин хел дута калимае медонистам, ҳамеша гуфтам ман, дӯстон. Гуфтанӣ ҳастам, ки 30 намуди таомҳои миллӣ ва аврупоӣ ва албатта оши палави кори калон дар Зайтун аст. Як мавзеи бисёр барҳавову зебо. Марҳамат кунед бо аҳли оила, бегоҳиҳо, хӯроки нисфирӯзӣ ба биёедтон, марҳамат, субҳона ба марҳамат кунедтон. Ва акнун мегузарем ба дӯстони азиз, ба сарпарастон. Ширкати молу маҳсулотҳои гӯштии Азизӣ. Дӯстон, мана дар ҳамин ҷо номгӯи маҳсулотҳо ин як аз ҳама як, чӣ гӯям, як қатра аз хирман гӯем, агар дар ҳамин ҷо гузошта шудааст. Зеби дастурхони ҳамагон аст ва азизи ҳар як хонадон. Маҳсулотҳои гӯштии ширкати Азизӣ. Як қарсак мезанем. Баҳри зимистон тайёр шав дар тобистон, гуфтагӣ бар ин дӯстон, шумо дару тирезаҳои Экапенро гирифта аллакай ба хонаи худ часпондан гиред. Агар шумо Экапенро интихоб карда бошед, пас хато накардед. Ширкати Экапен интихоби дурусти шумост. Чун ҳар вақта мехостам иштирокдорони барномаи имрӯзаро муаррифӣ карда бошем ва имрӯз аз тарафи дасти чап оғоз мекунем, чун ба дил наздик дӯсти азизи мо, ҷигарбанди акои азизи мо, Алиҷони Булбул, Алиҷон Раҳматов, Фирдавсҷон Раҳматов. Мо дар ҳақиқат меҳмон дорем имрӯз. Меҳмон аз давлати ҳамсоя, давлати Ӯзбекистон. Акои азизи мо Акмалҷон Исроилов аз вилояти Ҷиззах. Як қарсак мезанем. Корманди филармонияи Корманди филармонияи вилояти Ҷизак ҳастанд. Хуш келибсиз, ака. Раҳмат. Шу барнома гап деган барнома у юмористический барнома да, ака. Раҳмат. Kulib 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 bitta bitta ashula aytib. Раҳмат. Mana bu ko'rsatuvni internet orqali ko'rib, mana sizlar bilan mana tanishib, mana taklif qildilaringiz, katta rahmat, keldim. Men xursandmanki, mana ikkita davlat mana shunday birliklari uzilmasin. Iloyim mana shu ikkita davlat rahbarlarimizga juda katta rahmat. Bizni mana shunday san'atda ham bir-birimizni bog'laganlar uchun. Sizlarga ham katta rahmat mana shu ko'rsatuvga taklif qilganlaringiz uchun. Rahmat aka, rahmat. Tashakkur. Ҳозир Акмалҷон як чиза бисёр нағз қайд кардан инҷа тариқи шабакаҳои интернетӣ гуфтам барномаи шуморо мебинем. Ман дӯстони азиз ба як нафаре гуфтанӣ ҳастам ки дар шарҳаш доимо ҳамин наклейки ҳамин айнакаш канад гуфтагӣ. Ман канда мондам ҳозир, мана канда хушрӯкара мондагӣ. Зиқ нашавед дӯстам. Бисёр меҳрубон ҳастанд тамошобинони мо. Тамошобино ин наклейкаша сабабаш буд тамошобинони муҳтарам. Арендава гифта меомда, ахираш харида додим мо. Баҳодурҷон гӯед ҳамамо ҷамъ кардем. Аку сири мардон пӯшида гуфтагӣ хоҳар. Хоб дигаро шинос мекунем? Дигаро ман шинос кунам қариб. Дигаро шинос намекунед? Не, намекунам. Имрӯз шинос не. Хоб Ҳилолиддинҷон дӯсти азизи мо доиранавози бисёр забардаст ва ин тараф Илёсҷон дӯсти азизи мо. Ана ку навозтон ҳозир? Раҳмат. Баҳодурҷон, Баҳодурҷон чун ҳар вақта Абдухалил аз деҳаи мардумаш дилҳояшон зиндадил, марамат дӯсти азизи мо Маҳками Баҳриддин. Дӯсти азиз, шарҳонда бисёр нависодианд ки шумо латифа нагуфтодед гуфта. Ҳаминам инобат бигиред, илтимос. Латифа гуфтесед. Бародари Ҳилолиддин Аловиддин дӯсти азизи хуш омадед. Шарифҷон, Музаффарҷон ва Далерҷон. Лоиҳаи стендап як қарсак. Хоб, азизони дил, тамошобинони гиромиқадр, мухлисони ҳаҷву ханда ва табъи хушгуворо. Ҳар як шарҳи шумо навишта нури дида тоҷи сар. Навиштан гиред, бисёртар нависед, бисёртар чӣ гӯям, обуна шавед, лайкро пахш кунед. Мо гумон мекунем ки бо ҳар як шарҳи шумо мо ҳамаи шарҳҳои шуморо мехонем, ба инобат мегирем ва албатта дар барномаҳои оянда кор мебарем. Хуб, чун гуфтем барнома барномаи ҳаҷвӣ аст. Имрӯз мо аскибаз мекунем дар аввал. Мана акнун меваҳоба нигоҳ кунем, агар меваҳоба. Айни мевапазӣ сар шуд. Мевапазӣ сар шуд. Гармо мегӯям, баъзеҳо сармою гармо бам диққат додам. Гармо, гармо. Сармо набуд. Сармо набуд. Хуб, мегузарем ба Илёсҷон, дӯсти азизи мо. Олуча. Между прочим, олучаи бедонак ино. Бандора, бандор. Аловиддин Ҳилолиддин ако, ако тарбузу харбуза ди ҳозир. Ҳоло набошад вақти инҳони дамошона гиранд. Ҳозир вақт ҳозир ҳозир инои вақташон ҳай ҷудо бемазаш ҳай ҳозир. Аз Покистон. Ҳозир вақти Далерҷон ки Шарифҷон ҳандалаҳо. Зомбуча. Зомбуча. Хоб, дӯсти азизи мо мана Фирдавсҷон, ино кадом мева Баҳодурҷон? Як номбар кунед. Ҳоло камтар ҳай, ино биҳид, биҳид, биҳид. Ба фикрам ино мева нест, сабзавот медарам мева. Абдухалил чи сабзавот мешавад? Вай, хай лаком вай лашак. Пиёзи не не не, пиёзи сурх ҳай ко қимат. Пиёзи сурх, пиёзи сурх. Ино пост кунем агар намегистим дерам шад оби чим намебурад. Лекин шумо бисёр ҳамин боқилава монанди ҷотон ҳаст. Маҳкамҷон шафтолу боин. Шафтолу лучак. Маҳкамҷон кадом мева? Маҳкамҷон чеснок боин. Остарисид буэшон назанад. Ино лекин чеснок бошанд агар вақти пандемияда нархшон қимат буд. Ино биям давр омдагӣ буд. Ман сони фаҳмидам чун мо пандемия ба ҳамин дору гуфта вай карданд. Одам наздик намебиёд, намегузарад касе. Мана Шарифҷон дӯсти азизи мо. Ин кас кадом намуди мева ба монанд? Ангрус ини боин. Не, не, гелос, гелос, гелос. Гелос? Шарифҷон гелосан? Гелосои ҳам бисёр майда шудааст ме? Ҳама меваҳои маҳаллӣ шуду, аз хориҷӣ ҳам меҳмон омдагӣ буд. Кивия гам намезанем. Имрӯз дар бораи киви гап нест инҷа. Сиз киви ака? Тарҷумономаям ҳая. Сиз киви ака? O'zingizdan xabaringiz yo'q. Аз зомбуча ayting aka. Хоб, дӯсто, як бачак кинои пештара, киноҳои давраи шоҳие тамошо карса, 5 сола бача. Пеши модараш бомда: "Бува, бува, ман 5 та зан мегирам", гуфтааст. "Ё бача, 5 та?" "Ҳа, ман 5 та мегирам." "Кадомаш ки хом мери набошад?" "Ман шумо ки хом мерам." Модари меҳри ҳамин модаришу фарзанди вай шуда ашки шодиш рехтааст. Вай худо умра кита тият. Вай зано даку ки кити хом мерам? Гуфт дадом кити. Гуфт дадошу ашки шодиҳош рехтааст. Як писарча омда: "Бува, бува", гуфт, "дадом алиса ғалтидан." Ягон чиз гуфтам мегӯд, ҳақораташам гӯ мегӯд, не гӯд, ай хибша ҷим ғалтидан гуфтам. Баҳодурҷон. Ҳамон тарафа бурав, ябо ҳамон тараф чағзанад, ай йигито. Якта занак хони ҳамсоя рафтсу, ябо дегатона тид, ман ҳамин рӯз авқот кунам, пага оварда метиҳам гуфтааст. Ҳа, майла шуда дега додагию. Акун як рӯз мешавад, ду рӯз мешавад, ҳолиам дега овардагиш нест. Саюм рӯз ба якта дегчи майда ки овард додааст. Ҳамсоя ҳайрон: "Ия, ман шумо якта дег додам ку?" Гуфт: "Ҳай, дегатон таваллуд кард", гуфтааст. "Ия, дег таваллуд мекунад?" Гуфт: "Ҳа, мана таваллуд кард, овардам", гуфтааст. Ҳа, майла, баъди се-чор рӯз бо омда пурсааст: "Ябо дегатона тид ҳамсоя?" Гуфт: "Агар майла шуд дарро бирод додаги, ҳарчи бо якта дег ки мебиёрад", гуфта. Як ҳафта мешавад, ҳолиам дега овардагини эхираш пуста мерад. Ҳамсоя: "Ҳамун деги ман кани?" Гуфт: "Ҳавай дегатон мурд", гуфтааст. "Ия, дег чел мемурад?" Гуфт: "Ҳа, таваллуд кардагишма бовар кардид, инашма бовар намекунед?" Як мардак бисёр менӯшидааст. Занаш гуфтааст ки пеши духтур бимирем, намешавад ихиба. Гуфт: "Шӯшам, ҳамин духтур ҳа гуфт шуд мефтааст? Ҳа, майлаш, духтур ҳа гуфт майлаш." Ҳамин дари духтур ба омда кабинетчак шуда, духтур мумкин мегӯяд ҳа гуфт шунидими мана? Якташ шудаги кор. Шудаги кор, кори шудаги. Имрӯз кори шудаги бисёр вай, Баҳодурҷон. Зану шавҳар, шавҳарашон, занашон шавҳарашон гуфтааст ки дадош, дадош, ман чандин сол боз ҳамин пароли шумоя нафаҳмидосиям. Агар ёбам пароли телефони шумоя, оилаомо вайрон мешавад, мегӯяд агар ин корро накун занак, чӯ гӯяд агар якта оили моне се-чор оила вайрон мешавад. Якташ духтур ба омда, якташ духтур ба омда, духтур ябо мана бинед, якта мардак акун духтур мана бинед ябо гӯяд, духтур шумо сигарета бисёр мекиштид, сигарета партоед. Арақам мехӯрдид, партоед срочно. Вай занаковаям нигоҳ мекардид, партоед срочно гуфт. Духтур баногоҳ занам омда бурафтагиш нем пеш аз ман. Якта боксёр духтур ба рафтасу, короче духтур гӯш кунед, ман бехобӣ азоб киштосам, ин чо кунам гуфт. Агар духтурам гуфтааст ки хай чо мекунед? Хай сек-сек ин то даҳа шуморед, хобатон мебарад дега, дома ҳамуна кадосиям, аҷзе проблема гуфт, ҳамин нӯ шава дега, уже бо хестосиям гуфтааст. Якта лифт ба дута ҳамсоя вохӯрда мондиян лифт ба занаку мардак. Вай занак ҳамсояш мардак ба гуфтааст ки ябо хона ба бед меҳмон кунам. Гуфт: "Не, не, намерам ман." "Чува намеред?" Гуфт: "Ман намерам, мана занам ҳай", гуфтааст. Не, шумо нафаҳмидосид. Масалан, занҳоя мошин ба монанд кунем, масалан, хонатон ба Москвич ҳая, гуфт. Москвич ҳай када сӯр шуда мегардид, савор шуда. Ягонта Lexus омда шинид, як чағзанонда биёрам гуфт, мешинид мегуфтааст. Ҳа, мешинам гуфт. Имшаб меҳмонӣ ба бидохени ман гуфт. Не, Lexus ба мешинам, дута Москвич дар кор не гуфтааст. Карлсонро мешиностон, ҳа? Карлсон. Як қаҳрамон боину пишина вайшай, вентиляторш. Ҳамунам оинбоз будааст. Хони як занак ба омадааст. Хони як занак ба бия зана гуфтааст ки дадаш мебиям, вақти омаданаш гуфт, оина мепартам, фирфир пардам бурва гуфтааст. Ямаз шавҳараш омадагӣ, инам оина хуша партааст карсанам. Шавҳари вай омада ки шимча бардошта, ин шимча ки вентилятора ки гуфтааст. Якташ анамо одам муқимако. Саҳар ки омда занак занак хайрат худо гуфтаги дудааст. Тинҷи мардакҷон тинҷи ҳамшаб корхонамои кришаш фуромда бурафтааст. 5 каш насмерт болош ба ғалтид мурд гуфтааст. Гарнараш мурда пули $50,000 медодааст ки агар ту шумо куҷонда будед гуфтааст. Ман ҳамон вақтан сигарет каша берма фуромда будам. Ман чанд бор гуфтам, вақти коранда одам сигарета мӯл намекашад. Ҳамон мардак бу занаш гуфтааст ки сигарета мӯл накашид. Ояндаи ӯй кунид гуфт. Занак ҳа гуфт. Ояндаи ӯй кунам сигарет кашид, сиз арақхӯрӣ мебиёд. Дута авсуно мегӯд ку. Якташ шах шуда ханда кадосу, якташ гира кадос. Ҳамсояш омада, ҳа чува ханда кадосид шумо гуд. Хушдоманам боли бом ғалтида бурафтан қайном. Ҳамун расо мазза када ханда кадосиям гуд. Ино меҳрубонтар будиянда гира кадосиям гуд. Не, ино надида мондан гуфта. Ҳар чун ҳар вақт меҳмон ҳастанд барнома. Инҷа ҷигарбанди донандаи латифаҳо. Алиҷонакои Булбула писарчишон. Фирдавсҷон, сарвари қасри фарҳанги ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Алиҷонако Булбула писарчишон, Фирдавсако Булбул. Булбул, Булбул. Ҳа, Муқимҷонако, фаришта чихелаки Карлсоно мепарад гуфтед. Як духтарак бувашба муроҷиат кард, ки модарҷон, фаришта мепарад ми? Гуфт, бале духтарам, фаришта мепарад. Ҳамин дадом ҳамсоя занака бисёр фаришта гуфта гап мезананд. Ман ягон бор надидам ҳамон мепаридагиша. Гуфт, ҳозир баъд аз 10 минут берим биром, мебинӣ чӣ мепарид. Якта бачача давида омда бувашба модарашба гуфтост, ки ва ин хоҳарчама фаришта мегуфтида. Ҳа, фаришта мегуфтам, мепарада фаришта. Ҳа, гуфт, аболи балкон потом напариду гуфта. Мардак духтарча пурсидост, детсада бурафтост саҳар кати. Духтарам, детсадана занозиниам вай мегуфт. Ҳай, занозани гуфтааст. Ки зӯр мебурад, писарчаҳо ё духтарчаҳо? Мегуфт, мураббияҳо гуфтааст. Меҳмон биронта эштайлик. Endi man o'zbek tilida gapiraman. Gapiravering, gapiravering. Endi bo'lgan voqealardan gapirib beraman sizlarga. Ko'rishdagi. Haligi bizda RAF mashinalari odam tashlab yurardi-da, taksi sifatida. Marshrut, ha. Shu paytlarda bilasizlar, yozgi kunlari marshrutga issiq bo'ladi, odam isib ketib uyqu bosadi odamni. Bir yo'lovchi oxirida o'tirganda, mani falon joyga borganda to'xtatib yuborasizlar degan, ancha yurib kelib o'sha manzilidan sal o'tib ketganda u uxlab qolgan. Keyin bizda har xil nomlangan nimalar bor-da, masalan, ostanovkalar, yo'q, haligi magazinlar bor, masalan, shunday joy borki, dunyo degan ovqatlanadigan joylar bor yoki dunyo degan magazinlar bor, shunaqa. Keyin shu joyga borganda meni tushirasiz deb aytib qo'yganda shofyorga. Keyin u esidan chiqib ketib, shofyor sal o'tib ketgan, ana uxlab qolgan odam o'rnidan birdan turib oyoqqa qarab, "E, dunyodan o'tib ketdikmi?" deganda. Ha, hamon iskohba tarafoi inova aku marshrutkaho megashtiyanu. Ҳамун номҳои магазин мо баям ҳайку, масалан, Авестава доред, Универмагба доред, ҳамин хел номҳо ки истгоҳҳое мегӯм ку, масалан, магазини арақба доред мегӯм, Пахтакорба, Спутникба доред. Ҳамин хел магазинҳои дунё будааст. Магазини номаш дунё будааст? Ҳа, ориентир гифтагию вайба камакак хобашон бурдааст. Маршрутка вишта камакак хобашон бурда. Як бор хеста а дунё гузаштем мегуфтия. Тоҳир вадаки ба лаби дари консерти яку Гуласар афсосу як одама билетша бирад лах кириям, баъдиядам бо вай омадасам одам. Бо лах кириям, баъдидам бо омадас. Ако мебахшид, як борагиш ба бидмонед, охи се бор чор бор омсуз гуфт, фақат шумо лах киросиду. Лах кунад хирдом даст бурафта. Билетами? Муяссафеди 85 сола 80 сола задааст кӯчанда. Суд бурафсуз. Шумо чӯй назадид? Гуфт, пештар мезадагӣ будаму, ҳамин мезадагӣ шуд хонаш буравам, ин рафта мешишт, ё ин ки ман мешиштам гуфтааст. Сета бачаҳо, ҳамин бачаҳои се бачаҳо стендап бой накун, номашонро якта якта гуфта нашинам. Шиштагӣ будияну ин тарафишон якта мӯйсафеди 115 даромдаги мӯйсафед чой нӯшта иштия. Бува чанд ба даром дид? 115 гуфт, якта дуо кунед бува, ҳамин умри шумоя, ҳаёти шумоя, сини соли шумоя бинем гуфт, илоҳи омин бачаҳом, ҳамин умри мана бач битон набинитон гуфтиям. Бува бахили кадосид ми ҳамин сини соли шумо раста гадим гандам як дуо кунед, а калон соло дуо кун, я бахили кадосид ми гуфт, майлаш бачаҳом, ҳамин умри мана, ҳаёти мана бинитон 115 дароитон, лекин 15 сол турмашам ҳай гуфтиям. Мо байнашанда. Ҳозир вақти тобистон оилавӣ дамгириба мераванд ку, зану шавҳар рафтагӣ боғи баҳористонан чағ зада гардан, занак дугонаша дидааст. И ассалом гули, саломатиё назмит. Ино ки гӯяд подшоҳ? И вай тула ба самовари худат ки омадими? Гӯяд ино чайнак гуфтааст. Зоопарканда якта мардак ту рафтису дуни клеткаи бенадагар тиграку паланг. Паланг чӯта афташ нито боим, але чихе иштас мехеким чихе. Бо баъди 10 минут бо пеши он паланг бенад бо ҳамо ҳамахе аҳволанда. Сони амон вай қаравули зоопарк пурсад ки гӯш кунед инҷа биед. Ин зегап чун палангатон сали але чихела гӯд. Паланги ҳаққони мо касал шудагӣ, мо вай ветеринар лечение буравондагӣ. Ино охранник. Ино фақат паланг касал шудага охранник пӯстимна пӯшта мешинад гӯд. Агар чӯ набошад яхи дурнаш бурафтоз ҳамонҷо ислоф ва зекадоз расво кадоз гӯд. Агар ёнашанги паланг ҳаққони дег гуфтааст. Имрӯз манамахе уровень. Духтарак 18 сола духтарак корба бурафтоз сар кити оина ба нигоҳ кара. Ин ҳусну ҷамола бин, ин зебогия бин. Ки ба насиб мекардаги бошад гӯяд буваш ҳамон тараф ҳамон ба худо қувват диҳад. Аби якта ветеринар касал шудааст, акун духтури мол касал шудааст. Духтура ҷеғ зиям пешаш бе. Онда пустиги ҳашт моҳ чокат гӯяд гап намезанад ҷим. Сони ҳамон ветеринара занаш гуфтааст ки ино ҳамихе молоя гап назада лечени кадам мегиранд ино худашон гӯяд. Ҳоле ҳамихе мегуфтаги ҳамалаш. Так манами доруҳои метитон агар дуруст нашавам кушта хӯритон гуфтиям. Дӯстони азиз, фурсатро дарёфтам, ман мехостам дар бораи ҳамкорон ва шарикону сарпарастони барнома гуфта гузашта бошем. Дӯстони азизу арҷманд, шарики барномаи имрӯзаи мо тарабхонаи Зайтун. Дӯстон, ман гуфтанӣ ҳастам ки як мавзеи бисёр ҳамбазӣ, мавзеи бисёр обод. Метавонед омада дар ин ҷо зиёда аз 30 намуди таомҳои миллӣ ва аврупоӣ ва оши палавашро бичашед. Дӯстон, ба ҳамаи шумо иштиҳои софро хоҳон ҳастам. Марҳамат кунед бо аҳли оила, дӯстон ва албатта ҳамкорон. Азизон, мегузарем ба шарики дигари барномаи мо. Ин ҳам бошад студияи Азизон видео. Дӯстон, тамоми тӯю маъракаҳои шуморо бо техникаҳои замонавӣ кормандони касбияти хеле володоштаи студияи мо сабт хоҳанд кард ва албатта вақт нақши асосиро мебозад. Дар муддати хеле кӯтоҳ танзим карда ба шумо месупоранд. Ва чун ҳар вақта дӯстони азизу арҷманд, Хушанг лейбл Зафарҷон дӯсти азизи мо садопардози барнома барои шумоёни азиз дар хизмат ҳастанд. Тамоми муаммоҳои шуморо вобаста ба садо ҳаллу фасл менамоянд. Сарпарастори барномаи мо ширкати молу маҳсулотҳои гӯштии Азизӣ. Азизони дил, Азизӣ азизи хонадони тамоми мардуми вилояту ҷумҳурӣ аст. Молу маҳсулотҳои Азизӣ дар болои мизи мо ҳам истодааст. Ин як заррае аз хирман гӯем. Ва чӣ тавре ки мегӯянд, тайёрӣ ба зимистон аз тобистон оғоз меёбад. Дару тирезаҳои Экапенро гиред, азизон. Агар шумо интихоб карда бошед, пас хато накардед. Дару тирезаҳои Экапен ин интихоби дурусти шумоаст. Компания «Азизи» – производитель колбас и мясных деликатесов с 2006 года. Мясо от лучших поставщиков. Отборная говядина. Натуральные пряности. Уникальная рецептура и традиция наших технологов – вот секрет вкуса нашей продукции. «Азизи» – у качества есть свое имя. Духтарам, ман аз деҳа омадам. Ман ба ҳам гармии тобистон ба ва ҳам хунукии зимистон ба тобовараш дар кор. Хонаи мо дар сари кӯча. Гӯшам тин шавад. Ман ба гапи хонаи кӯчава, гапи кӯчая хонава намедаровардагиш лозим. Ман як коргари оддӣ. Ман ба нағзи нархаш дастрасаш лозим. Барои корхонаи нави ман стандартҳои ҷаҳонӣ ва ҷавобгӯй бошад. Барои ман сифаташ баландаш лозим. Ин хел бошад, ба шумо дару терезаҳо аз профилҳои Экапен лозим. Экапен ба шумо профилҳои ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯйро пешкаш менамояд. Экапен ба профилҳои худ 25 сол кафолат медиҳад. Барои он ки профилҳои Экапен ба гармию хунукии табиати мо тобовар мебошад. Экапен интихоб барои тамоми ҳаёт. Гулбаҳор фитнес барафтасу? Кадомишон? Гулбаҳори худомо. Равад ки яктаму велотренажёр холӣ, дига ҳамаш банд. Ҳама шита ва кишнат тренер омада. Давайте педал занед, гӯяд ман абаландӣ гуфтааст. Ха, ҳамин хел гап. Марҳамат Фирдавсҷон. Дар бораи ҳайвонот бисёр гуфтану як нафар маст мебиёд хонашма. Занаш ҷанҷоло мебарад. Бо маст омадид ми шумо кай маст мекунед ами арақхӯрия? Ҳамин якта шумо ва гап мегӯяд мардак, ҳамин пага акор нанӯшида бит, ман ҳамин гӯспанда таги пои шумо дар бурода мекушам. Аниқ мезанак, аниқ мекушам, гапата меси. Даромада хонас пага мебиёд бо акор, бо маст. Дар лағат ка зада медорад, занак ман омдам, бо нӯшида омдид ми, равид даромада хона гуфт. Рафта гӯспанда оғил ба то ачигису братан, то ман ҳаям туям кас кораш не. Миён ҷои шаҳр соат 11 та маст сараша бадусо шаҳр. Кормандои милиционерам милисиям омда қапида, акоҷон сар худтон доред, чихе чокросед? Ман куҷонда? Шумо пеши шумо сумма пеши сумма гӯяд, фарқаш нест, кадом шаҳранда ман. Самолёт 10 000 метр болонда бурасоз, парисоз. Сони як эълон шудааст. Рафиқон пассажирон, байни шуба анестезиолог ҳаст мегуфтааст. Дубора михел гӯяд анестезиолог, ман гӯяд курсии рақами синуба биёед гуфтааст. Биёд ята одам ашки мондаи газет хонсоз. Ассалому алайкум, ман хирург. Ҳамун чироқчаи сар рост кара монед. Самолёт парида бурафтосу, ҳама давлатҳо одамо будааст, аммо аку ҳама афанди рафтостаги будиян, аку шишта. Я маҳали самолёти мо вазминӣ кардост одамо, бо хоҳиши худаш як кас ду кас паттод худаша гуфт, якта американец буромда зинда бод Америка гуфта худаша ғурондааст. Якта хитоӣ омда зинда бод Хитой гуфта худаша ғуронад, афанди омда зинда бод Африка гуфта дута негра тела додия. Баромад меҳмон, меҳмон, bironta, bironta eshitaylik. Haligi birdan 20 yil oldinlar to'ylar ko'p bo'lardi. 20 sol peshtar to'ylar bisyor bo'ladi. Ha, shu bir kunda 3 talab to'yga borardikda, odam charchardi. Keyin bir ustozimiz borlar bizni yon atrofimizda turadilar. Ya ustozim budan. U kishi to'ylari ko'pligidan charchaganlarda, bisyor to'y bisyor menga to'ylarini aytayaptilar-da, Akmal ertaga ertalab meni o'rnimga nahorga borgin, men charchaganman. Joy manba Akmaljon paka o'sha ko'ryapsan, ovozim yaxshi emas, xirib bo'yapti. Ovoz monda shu degan. Dillada. Keyin meni rahmim keldida, ertasi kuni ertalab nahorga o'rinlarga borib berdim. Manam rahmi bobodur raftam. Keyin xizmat qilib keldim, keyin xizmat karam. Ustoz so'rallarda aytdilarki, bunday kelib turib o'zi ovozlari xirib bo'lib, qanday men bora olmayman deyotgan odam, men borib kelganimdan keyin qanday bo'ldi? Osh yaxshi bo'ldimi? Chiqib shu. Ovoz durushidas. Ammo xohishi to'yravisholna budasda. Oli, oli samolyot ustidan yakta odam yakun bor samolyot ushli budasda. Samolyot ushisi untu avini poyim yo'qidi. Yonagishmi untu nixtakidi. Ey meni abolo, xudo odamni chumili bo'ymayni bu desa go'z ham untu yo'qidi. Ha, xudo haqoni chumili moli perdigan deb. Харгӯш участковый шудааст ҷангалба. Нозири минтақавӣ харгӯш шудааст. Сони рафта истодагар ҳамтун нигоҳ кунадагар гов. Шира камдос юфта бурда маҳкам караш гова. Гов ҳамунҷо дарод маҳкама дарод бинад ғоз шиштаст кира. Осмона нигоҳ кириштааст. Ҳа ғоз гӯяд, эй харгӯш ҳамин нозири минтақавӣ шуду чува ҳар сол мамлакатҳои гарм ба ту кадом пул кати мерифту оварда маҳкам кард. Марҳамат Шарифҷон. Инак диққат. Теми самолёту успед накардам, заскочить кардам. Аку парашютисто партуфтас якчандта самолёт. Рафтоз якташ, пеши якташ буд, дигараш ҳамту фромда, себи хӯрда, фромда сид. Гирзда ту фродга инаш пурсас ки ту акҷо себ ёфтӣ? Дигар рюкзактанда як гила гуфтас. Хуб, зани идеалӣ чӣ гуна зан аз нигоҳи навозандаи карнай? Зани идеалӣ аз нигоҳи навозандаи карнай ҳамон бисёр карнай ба рӯмол мебастаги зан зани идеалӣ ҳисобида мешавад. Саломат бошед, саломат бошед. Агар рӯмолча камакак пул бандад, бо вай супер идеалӣ мешавад. Вай рӯмолча ба камакак пул бандад, вай домуллаҳои зани идеалӣ ҳисоб мешавад. Яъне ки аз нигоҳи шумо зани идеалӣ он нафаре ки карнай ба рӯмол бандад. Фирдавсҷон, дӯстон. Ҳа, албатта вақте ки чун инҷа бисёртар санъаткорон шудем, ҳамин вақте ки дертар мебием, ҳамин гуҷонда будид нагӯяд. Зани идеалӣ. Зани идеалӣ, да. Хуб, Акмал ака, bir идеальный ayol, идеальный ayol qanaqa bo'lishi kerak? Ташаккури зиёд. Endi bu savolingizga nechta xotiningiz bor? Gapi to'g'ri. Ne gapi to'g'risini ayting, to'g'risini. Занам несту, зани идеали ӯи манбе. Агар донад ки что шумо имрӯз барномаи габа меред, як се-чорта анекдотҳои смешной тайёр карда монад. Зани идеали. Се-чорта анекдотҳои газмол карда, хушбӯй карда, овехта монад, ино бардошта биё. Чӣ ки анекдотҳои ман дӯстон, вале занам нест. Хоб, дӯстон, фурсати он расид ки мо навбатро ба шоири барномаи имрӯза Маҳками Баҳриддин марҳамат. Дӯстам, бо чӣ дастовез омадед? Ман ҳамин зани идеалӣ гуфтетон, ҳамин фикри ҳамаи шуморо ҷамъбаст кардам. Ман ҳамин шеър ба ман ҳамин шеърро навистам дар ҳавои суруди Ухшайдику. Ман ҳамин суруда хонем, ҳамин зани идеалие мефаҳмем ки чӣ хел зан буд. Ухшайдику. Пас ин тавр ки бошад, мо аввал биёйтон ихел мекунем. Чор мисраи аввала вогузор мекунем ба меҳмони барномаи имрӯзаи мо аз давлати Ӯзбекистон. Ҳамон аслияша мехонанд як мисраша. Баъдан мо аз рӯи матни шумо меравем. Малаш буд. Агар омода бошам, навозандаҳо омода мешумо? Омода, омода. Марҳамат, дӯстон. O'ylasam shu dilbarim makkorga o'xshaydi-ku. O'ylasam shu dilbarim makkorga o'xshaydi-ku. Rahmi yo'q bir bevafo dildorga o'xshaydi-ku. Rahmi yo'q bir bevafo dildorga o'xshaydi-ku. Як zani paydo shavadki, mehribon boshad chunon. Як zani paydo shavadki, mehribon boshad chunon. Chehra xandon xushgap-u, ozoda-u shirin zabon. Chehra xandon xushgap-u, ozoda-u shirin zabon. Doimo mashg'uli kor-u zindagi xud shavад. Kori u aslo naboshad, ham bakori odamon. Kori u aslo naboshad, ham bakori odamon. Бошад нагӯяд боз нӯшидӣ чаро ҷои ин гӯяд ки кай хоҳӣ биё ҷон марҳабо ҷои ин гӯяд ки кай хоҳӣ биё ҷон марҳабо ин гуна зангар шавад вайдо ҳаё эй дӯстон мегирам ӯро ба нархи ҷон барои ду ҷаҳон мегирам ӯро ба нархи ҷон барои ду ҷаҳон O'ylasam shu dilbarim makkorga o'xshaydi-ku rahmi yo'q bir bevafo dildorga o'xshaydi-ku rahmi yo'q bir bevafo dildorga o'xshaydi-ku. Муқимҷон ака ҳозир ҳамин суруди o'xshaydi-ku шуд якта шудаги кор гапи ваё боин якта шудаги корро гуфта метиҳам. Шермуҳаммад Шерматов ҳофиз аёва гурӯҳи Шероз ҳаянку ҳофизи ва ё бисёр анекдотам мегӯям қизиқи шӯхӣ када мегарданд. Як рӯз оши наҳорба моям хизматанда карнаё кадим ва ё Шермуҳаммад оши наҳорба намехонам ту меҳмон шуда рафтагӣ ҳофиз хондост падарҷонам эй падарҷон ман аз куҷо ёвам туро гуфта хонад гӯшаш бомда рандададам дадададам рададададам дадададам гуфт вай ҳофизам o'ylasam ҳабсхона ба сардораш омада Содиқов берун буроед занатон омдаги гуфт истон я бор ҳукм ба фақат 15 сол гуфтаги занатам мебиёдам навистаги не гуфта яташ аунҷа гурехтаса ҳамунҷа аммо баъд 15 соат гузаштагӣ гашта худаш омад аз телеви дарвоза ба фикра салому алейкум ман омадам нафаҳмидам гурехта рафтӣ ҳама тия кофта наёфт омаса худат чӣ бомдӣ гуфт 15 соат пеш телевизор хабар додааст 15 соат пеш гурехт хона барам магар занак 5 соат боз куҷо набудим гуфт аллакай маълум аллакай маълум лакалум лум лум марҳамат Абдухалил занаш дидам омадааст турмахона шавҳараш дидам омадасу сони калони ҳамун турмахона гуфтааст ки ин шумо ваъда карда будед марде ки ман кори савг мемонам гуфта гуфт ҳаваи корушон ҳам библиотекачи гуфт ҳава ё кимшихи тунел кофтосиям гуфта ну гуфтааст. Мактабба муаллима якта бачаро савол додааст ки бачаам хес ҳамин шоҳ Аббос чӣ хел шоҳ буде бу ту манба ҳамине гӯ. Боракалло мубориз бурафтагӣ будам. Акун бача ман ҷой ва ёвам. Акун бачаям ӯйкадос намеёвад вай саволба ҷавоб ёфта наметавонаду муаллима мегуфтааст ки муаллима пушти одами мудда гавздан кори ганда гуфтааст. Ҳамсоя будааст гӯш кунед Шерифҷон. Аку ҳозир нигоҳ кунед вай пештар буд ихел номаш панҷара мекардану байни ҳамсоя ҳама якдигиша бовариш буд ки ҳозир ихел байни деворҳои баланд баланд ин ҳамсоя меомадасу монда шуда меомадааст омадан замон туфлиша тарафи меғулон зиқ кирад ваҳо вай ҳамсоя унҷанга ку ин бевақт мебиёд ваҳо пашахонаё кушода картана хортааст гӯ фикра боли пашахона бу вай патинка меғалтааст ҳар рӯз ҳамихел як рӯз омадасу шавад кушода ғуромсон ки ҷал киришнад баъд як соат вай ҳамсоя омадааст дуюмашам патоид хоравем мо пойда шудем гуфта зану шӯ атоихони мирзоҳо буромсосияну шӯяш интикр ниё кира бенчи мошин набошад гардонам гуфт нест аст гуфт ҳай куна дам задаст ма туи мошин нест ми бен гуфтам чӣ ин зад гуфт ин автобус ку дар бораи масто гуфтани якта одам маст шуда омада хонааш ба занаша бе зана хез Ҳозир як мӯъҷиза рӯй дод, ҳозир мӯъҷиза шуд, ҳозир ҳаётам ба нашудаги кор шуд. Чизе шуд бо гуфт, ҳоҷатхонаи дараша ҳам ту кушом, чироқаш автоматически дар гирифт гуфт, бо холодильника кушодид мегуфт. Марда гакор омдааст. Марда гакор омдасу бевақтӣ дарод ки боли дастурхон қундоштагӣ. Алхон накарими? Инҷа хез гуфтааст. Алхон накарими? Карим бачаҳо кути хӯрдим гуфтааст. Ама кор кардам, ман шумо нагуфта кор кардам, ман мондаштум ки хез талхот кун. Хез! Гуфтага занашам сал бамбои фарбия гуфтааст. Майлаш, гуфтам ки хез. Хез дозям. Гуфтам пирос, гуфтам майлаш, мана ма, хӯр мана. Шуаш, ман бар рӯғани мумкин нефтад. Марама. Марама Тилолдин. Оли пашахона гуфтид ако? Як занишу хонаи нав гирифтааст. Кӯшта рафтасу, ҳамин баъди кор ҳадуш буда, хона пур-пури пашаде. Чокадан накор инҳо гуфтааст. Пашаҳом, пашаҳом гуфт, агар барор ҳамаш ғин-ғин гуфт, агар ҳа гуфт, агар пашаҳои ҳамсояи шуморо ҳақорат кард, гуфт, девида баромадааст ҳамаш. Тап-тап оинаҳои дарои пушта ҳама ҷурус кардааст. Абуси бо ғин-ғин задост вай ба оина гӯед. Якта тӯшичи ёфта ҳамаш даромадааст муқимако. Сони ҳа бо чо қайтон гуфт, агар нимаша куштим, нимаша плен мегиром дим. Паше бинед. Қабулгоҳи Баниса. Қабулгоҳ. Это занак кӯдакча дастшанда одам бисёр ако ҳама интизор ку дар омадана. Инам ихкарай сурсу нигоҳ кунад тарозу. А бекория гуфта тарозу бурда бачача манад унҷаги медсестра. Вай кор намекунад апа. Фаҳмиданатон дар коми вазнашона гуфт ҳа гуфтасте. Набошад яъне калоноба буроед. Вазни худтонро медонед ку шумо минус мекунем бача мебурод гуфтаст. Ҷинни мешава ман амма шу? Фарқаш чи? Хайр. Саҳар як кори шудагида муқим ако. Устод Носиракои дида мондаму. Е бошед, салом гӯед, салом гӯед. Устод Носиракои дида мондаму, ҳамаро салом гуфтану. Чурид мерид мегӯм, не, ҳозир як кори шудагӣ, фақат шумо мегӯед ки ҳамда рафта гӯед. Гӯм майлаш мегӯ, ҳа гуфтан гирифт гуфтанд. Шинохтам шумоя. Шумо унҷиги худо мегӯяд, нима айёба гуфтааст. Устода корманди беде дошта саҳар кидию правое нишон тенага правошон ҳолам кӯна будаст. Ин правотон кӯна шудааст ки устод на алишкандакор кун агар манам одами нав не. Инак як фирмаи нав ташкил шудагию фирма. Назди сардори корхона ба як котиба кор ба даромадан ба омадиян котибаю. Ҷонишини ҳамон раис котибае гирифта омадиян. Раисам ҳамтун ё кара як хел котиба чип намекунад, алам тикиш аст. Инҷа ба ҷонишиншон пайдо шуда. Чорта бача, чорта бача. Чорта бача мегӯяд, не шумонда чорта бача, эҳтиёт кунед. Вай корба омдоз кишанда секретарка. Мошинка омда истад, гаи доштааст. Гаи дошта, нарушение гӯяд, се нарушением. Нумери пешитон ки қафотон фарқ дост гӯяд, ҳар чизе пешанги сотивӣ, пуштанги домашний гуфтааст. Дар бораи вай гап рафту раис шофираш кади, шофирашон будааст, як баъзе зиёфатҳоро шофирам зада мемондиам, не баъзе баъзе. Як гиргурам зада монда, як рӯз раис шофирашон ки маз шуда баромада истан, шофир раис ба нигоҳ кунад, раис худо мо ва якта шофир нагирим намешавад. Бачаҳо, биёед тари хел. Имрӯз чӣ тавре ки гуфтем меҳмон дорем мо, акои Акмалҷон, дӯсти азизи мо аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Як хоҳиш кунем, ин кас корманди филармония, яъне ки ҳофиз ҳастанд. Як хоҳиш кунем, ягон суруди беҳтарини таъба шумо мувофиқа ҳамин рӯз барои мо ва барои мухлисон иҷро кунам. Чӣ гуфтетон? Акаҷон, биронта eshitaylik endi. Rahmat, Muqim aka. Qo'shiqlardan. Mana bu yerda hozir hammamiz erkak kishilar, hammamiz otamiz, hammamizni farzandlarimiz, nevaralarimiz bor. Mana bir qiz uzatgan otalar degan qo'shig'im bor. Hozir kunda yangi yaralgan qo'shiq. Shuni xirgoy qilib bersam sizlarga. Salomat bo'ling. Elga yozib dasturxon non ushatgan ey otalar. Elga yozib dasturxon non ushatgan ey otalar. Qadri baland qadrdon qiz uzatgan ey otalar. Qadri baland qadrdon qiz uzatgan Uzatgan ey otalar baxtini tilaydilar, boshini silaydilar, jim turib yig'laydilar. Qiz uzatgan ey otalar jim turib yig'laydilar. Qiz uzatgan otalar ko'rsin baxtli onini, lolayu rayhonini, uzib berar jonini. Qiz uzatgan ey otalar uzib berar jonini. Qiz uzatgan otalar omon bo'lsin dunyoda, ottam yo piyoda, ey umri bo'lsin ey ziyoda. Qiz uzatgan otalar umri bo'lsin ey ziyoda. Qiz uzatgan otalar ozodayu samira, maftunayu zamira, Xudo bersin nabira. Qiz uzatgan ey otalar yoshlanmasin ko'zlari, duo bersin o'zlari, ey baxtli bo'lsin ey qizlari. Qiz uzatgan otalar baxtli bo'lsin ey qizlari. Qiz uzatgan otalar ey yor yor bo'lsin albatta, qizning qadri qimmatda, mukofoti jannatda. Qiz uzatgan ey otalar o'ksimasin ko'nglingiz, kuyov bola o'g'lingiz, Bahromga do'st bo'ldingiz. Qiz uzatgan otalar Akmalga do'st bo'ldingiz. Qiz uzatgan otalar baxtli bo'lsin ey qizingiz. Qiz uzatgan ey otalar. Ташаккури зиёд, саломат бошед, ташаккури зиёд. Хуб, идома медиҳем. Якта мӯйсафед омда ҳамин кампирама гӯшаш вазбин шуда мондааст, гуфта духтур ба шикоят кунад. Духтур гуфтааст ки ва ё худашона гирифта биед гуфтааст, ё ябо дуртар ҷеғ зада санҷида биёред, фаҳмед гуфтааст. Ҳали як ошхона ва авқот кардааст кампирашу, як 50 метр эсива истода, кампир авқото тайёр шуд ме? Гуфт ҷим. Нашундост дура, гуфта як бо 20 метр рафта, кампир авқота тайёр шуд ме? Гуфт бо ҷим. Нашундост, гуфта бо наздиктар рафта, авқота тайёр шуд ми кампир? Гуфт бо ҷим. Таги гӯшаш рафта, авқота тайёр шуд ми кампир? Се бор пурсидам, ҳамин қадар ҷо пурсида омдозиям. Гуфт манам се бор ҳа гуфтам ку. Маршруткаҳо ва ҷое меистад ку, ман панҷшанбе тӯришанд, гули ҷаҳониёнаш. Ҳамҷата маршрутка раба дародагар як одам дависостия пушташ, занаки пеши дар биштаги. Аку дуюмаш ба мешинед, баъди 3 минут бо мебиёд. Гуфт ман шофир гуфтааст. Якта студент пушти маршрутка давида бурафтосиги будааст. Куҷо ва давидосид, чо кадосид? Гуфт 2 сомон эконом кадосиям. Гуфт шумо пушти такси 10 сомон эконом. Марамат. Зани шу бевақт шаб кино бурафтосину, бача ёшшонҳо такси доштиян. Такси дошту, ако то рӯмони чанд пул мерид? Гуфт ҳай шумо 5, шумо 5. Ҳай манаш бачатон бепул. Гуфт бачаш нигоҳ кард, туншад амакат килафтиз, мо ҳозир ақфон берим. Пеши горбалиса таксия доштиян дукас. Дукас ҳам туштиян зануша пушпиштияну. Сас якинтар айгӯй дукоҷон, ҳозир яхта шумо штим, бурда задан, ҳозир травматология буромдим. Гуфт мана нашнохтам меифтад. Сета ошно арақ хӯрдияну ку мошин ҳайкада бурафтандаку гӯш кун гуфтааст, ваҳанда гаи бошад чо мекунем? Гуфт ҳам чишмомо суб сурғани ҳастемоям. Гуфт гӯш кун, гапа якта кунем гуфтааст, гаи дорад гуфтааст, чува чишмотон суб сурғ? Гуфт хорафтагимо не ҳамеша башкади, ҳамон ба сурх шудагӣ мегӯем. Гуфта ҳайкада бурафта иса гаи дошта ту нигоҳ карда омда. Е, ҳамеша хорафтагитон неми мегум ҳаситонам гуфт. Не, арақ хӯрдаги мо гуфтам. Ҷангалу шер занг гифтост. Сони якта муш омдасун ту қолтиқка bir tishga muborak шавад. Гуфта тӯёна додааст. Ин чизе гуфтааст. Ин муш гуфта дастши ту муш вообще гузаронд. Чизе гуфтааст. Ту гуфт, ӯ гуфта манам то занг зани шер будам гуфта. Зана гуфта муш шудам. Чебурашка пеши Гена, Чебурашка Гена айку мультфилм афсона. Инҳо медонанд? Не, он кас медонад. Меё ман худ ба худ ҷини буд. Не путать с Том и Джерри. Да. Чебурашка пеши Гена крокодил ба омдасу гуфтааст ки Гена, Гена, апельсина тай мегӯяд, агар нест гуфтааст. Рафтсу баъд ним соат бомдааст. Гена, Гена, апельсина тай мегӯяд, нест гуфтааст. Сеюм борам хе бом биёд, агар Гена гуфтааст ки гӯш кун. Агар як бор дига омда ама апельсин пурсӣ, малатока мегираму мехе гифтам гӯшат ба зада девол ба часпонда мемонам гуфт. Агар майли гуфтааст, баъд ним соат бомдааст. Гена, Гена, ҳа гуфт, малаток ай мегуфтааст, нест гуфт, мехат чӣ гуфт, не гуфт, апельсин чӣ гуфтааст. Дар бораи ҳамин анекдот шер кади буққа чойхона ва ёнбош када хорафтагӣ будани шера телефонаш ба телефон шуда монда. Буққа нигоҳ ҷил занам занам занам. Алло гуфта гап занад, буққа ханда када, ту шер ту шоҳи ҳайвоно, азанат ҳамин хел метарсӣ мегӯяд. Буққа нигоҳ гӯш кун гуфтааст, туя хонат ба гов мепояд гуфтааст. Мана шер мепояд. Як ферма ферманда ку ҳозир нигоҳ кун, то фермаҳои мурғпарварӣ зиёд шуд ҳозир. Ман намедонам чӣ зиёд шуд, лекин гову буққаҳоям мепарвардагӣ ҷо ҳай ку. Як рӯз ҳамонҷо ба гап-гап шудааст ки байни ҳайвоно ба як сета буққа оварсос янаминҷо ба гуфта. Буққачаҳои ин дар ин ферманги ин 30-та говани ман гуфтааст якташ. Дуюмаш ин 20-тани ман, гуфт сеюмаш 10-ташани ман гуфтааст. Як маҳал фура наздик шудасу, дар ин фура шуд шавад, вай буққи дар ин фуранги як қадам монад замин ҷумисост. Ин 40-тани ман гуфтагиш 20-таш мама бас гуфтааст. Вай 15-тани ман гуфтагиш 5-таш мама мериста бошад ми гуфтааст. Сеюм 10-тани ман гуфтагиш ихка шохшин хихкирос гамназда. Ҳа гуфт донад ки ман буққа гуфтааст. Магазини ҳайвонот будасу ҳама очират биистодааст, хирс, пала ҳама очират. Харгӯш ақафо омда бурафта пешба гузашта истад, хирс очират биист гуфта ғурондааст. Аҷош хирса унтун карда, се рӯз боз магазини ма кушода наметавонам, гуфта. Hayvonlardan gap boshlab qoldilaringiz. Tog'li rayonlarimizda to'yxona degan yo'q-ku. Ochiq joyga, maydonga, hovliga joy qilishadi-ku. O'sha yerda to'yda xizmatdamanda Bobomurod Hamdam qo'shig'ini aytib turibman. Uzoqdan bir pari kelar, bu kim ekan? Hamma yuziga termular, bu kim ekan deb tursam, ikkita eshak bir-birini quvib kirib qoldi-ku davraga. Tarjuma namekdim. Адур якта пари мебиёд, ки будаст вай? Гуфтаги суруд айди. Аммо адур якта пари меомдост, ки будаст вай? Гуфт, дута хар даромдост. Дута ҳофиз to'yga borib, nahorda endi doirachi yonida doira chalib turadi-yu, hofiz adashsa doirachi esiga solib turadi. Shunaqa odat bor eski nahorchilarda. Doirachiga suyanadi-da. Ha, doirachiga suyanadi. Xonda esa aytib tursa, kelib qaro ko'zimni ayting debdi. Ra-da-da-da-da-da-dan, qaro ko'zim debdi-yu, u yog'i esiga kelmabdi. Doirachini qo'li bilan bitta turtib qo'ygan ekan, oqib tushsin dedi. Якта фирмаи нав ташкил, фирма нав ташкил шуд. Ҳозир нигоҳ кунем, агар бачаҳои мана ин шумо бойна бачаҳо аллакай фирмаошона доира навохта намегардану. Фирма ба директор кабинеташ ҳамин зӯр кардаги. Онто нигоҳ кунад ки як кас омасости ша телефона гирифта. Алло, да, не, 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 вай 40 вагон ман фирсондам ку, чӣ хел намегиритон шумо? Ва одам даромадагӣ бо. Хе кирсу 40 вагона фирсондам ман охир, не бо 60 дига мефирсонам вагон кити. Хоб, хайр, телефон тинҷими хизмат гуфт. Ман устои телефон ҳамро қӯш кунам гуфтам. Хуб, тамошобинони азизу арҷманд, расидем ба фарҷоми барномаи имрӯза. Таи ин лаҳзаҳое ки азизон бо ҳамроҳии мо будед, ман боварии комил дорам, ки аз суханҳои бамаззаю бемаззаи мо гӯши шумо дард накарда. Азизон, мехостам аз номи худам, аз номи иштирокдорони барнома ба ҳамаи шумо тани сиҳат, умри дароз, хонаи обод, хотири ҷамъ ва то барномаи дигари гапи мо худоҳофизӣ мекунем. Азизон, хайр, саломат бошед. Оши палав бо мазза, оши палав хушмазза, оши палав бо мазза, оши палав хушмазза.